ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рафтаҷӣ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 13 мошинои нав ба мо раво карда ки мо қабул кардем. пешкаш мо мекунем бардони азиз, мошино беҳади бад арзон через имо ватсап ба мо равон кардан. видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментара нависем ки чӣ хеле мошинҳо ба шумо дар кори бардони азиз мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешниҳод мекунем. агар шумо ҳам хеле мошини фурӯшӣ доред ки хона, замин, квартира метавонед дар номераи ватсап роё кунед, дар номераи имо ё ба мо тамос гиред. мо дар видеои оянда мошин, хона, заминтона реклама мекунем бардони азиз. курси имрӯза бошад 1000 рубли баробар аст ба 157 сомони 97 дирҳам. аз шумо хоҳиш мекунем ки бардони азиз, агар имконият бошад видеонавори моро дар имотон падилиса кунем, силкаша аз ютуб гирифта дар имотон падилиса кунем бардони азиз, мо хеле хурсанд мешудем. мо бошад наворро сар мекунем, рафтем. якум мошини фурӯши имрӯза. якум мошини фурӯши мо бардони азиз Daewoo Lacetti соли бароишаш 2008 судишвориш бензини холия, объем моториш 1.6 литри, простой, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникай, сайстанаш беҳтаринай, яъне ки зури бадай. 4 та балои нав дорад, хадавои кардагӣ, документош ҳаст дӯстони азиз. мошин қарор дорад дар Москва, дар метро Владикино. нархаш 250 000 рублай бо савдои хубам дорад. кадоми харидори аниқай, рақамошон дар рӯи экрани шумоай. мошин дар Россия чихел десен, рақамои Россияшон ва имо ватсап ҳам дорад. кадом метавонед харидор бошен, метавонед дигар маълумоти пурраша гирем бардони азиз. агар шумо ҳам хеле мошин доред ки хона, замин, квартира ё ягон чизи дигар мехоҳед реклама кунед, дар номераи ватсап имо роё кунед. мо дар видеои оянда намехе рекламаш мекунем. бардорон марҳамат. мегзарем бардорон ба дигим мошини фурӯшӣ. дигим мошини фурӯши мо бардорон ҳастанд Nissan Safari соли бароишаш 1996 судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объем моториш 2 литра, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техника гуфтагии соҳибаш. мошин срочно пул дар акора мефурӯшем. 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, хадавои кардага, балонош миёнай. мошин соза гуфтагии 100% ҳай мекунем. салон палон ҳама тоза. қарор дорад дар шаҳри Конибодом. нархаш 7700 сомона бардони азиз, бо арзона мекунем, гуфтагии муомила мекунем срочнай. рақамошон дар поёни видео, кадом метавонед харидани бошед, хеле мошина метавонед дигар маълумот чагирем. мошинам нархаш арзонай. марҳамат, харидор бошед, мошина ай даст натием. мегзарем аз сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯши навбати мо бардони азиз ВАЗ 2107 соли бароишаш 2010 судишвориш бензини холия. мошин тоқа бензинка тигаштагай, объем моториш 1.6 инжектора, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникай. мошин 4 та балои нав дорад, хадавои дорад, додаги пӯшидаги умуман дорад. мошина сайстанаш беҳтарин бадай. мошин қарор дорад дар шаҳри Москва, дар қариби аэропорти Внуково дӯстони азиз, яъне ки дар ҳамон территория қарор дорад. нархаш 85 000 рублай бо арзона мешавад, срочно фурӯхта мешавад. мошин дар Москва. рақамошон дар рӯи экрани шумо имо ватсап дорад. кадом метавонед агар харидор бошед бо камтар дигам арзон мекунем, гуфтагии муомила дорад. марҳамат бародарони тоҷик, бародарони ғарибе ки дар Москва ҳастанд, метавонед ки хеле мошинора аз тоҷикони хумо арзон карда харен. дӯстон, хоҳиш мекунем ки аз шумо ки ҳамин видеонавори мо дар имотон падилиса кунед, силкаша аз шумо бисёр бад хоҳиш мекунем. лайкотон намонем чӣ мошине ки дар кора дар комментари нависем, ба шумо мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯши навбати мо дӯстони азиз ВАЗ 2110 молодёжник кардагай, диска писика задагай, тонировка. соли бароишаш 2007 бардони азиз судишвориш бензини холия. мошин тоқа бензинка тигаштагай, объем моториш 1.6 литри, простой, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникай. мошин 4 та балонош 70%, хадавои дорад, задаги пӯшидаги надорад. тонировкаш аниқ нагуфта бардони азиз буд шудага ё ки ҳастай, ҳамин маълумотро хахтон мегирен. бастай ВАЗ 2110 қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 21 000 сомония. бо кадом метавонед хай харидор бошед, метавонед занг зад дигар маълумоти пурраша аз соҳибшон гирен. марҳамат. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯши мо дӯстони азиз Lada Priora молодёжная дар кузови хачбек соли бароишаш 2010 судишвориш бензини холия бардони азиз. свети родной сафед, объем моториш 1.6 гидравликай бардони азиз. коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин срочно сум дар акора рафтаги ба ҳамин хотир мефурӯшем. тонировкаш қатъи ҳуҷҷатош то моҳи сентябра кардагиай. 4 та балонош
80% хадавой дорад. Хай бо дигар маълумоти пураша дӯстон айхчон мегирен. Мошин дар пойтахт қарор дорад. Нархаш 24500 сомонай. бо камтар дигар арзон мекунем гуфтага рақамошон дар рӯи экрани шумои кадомтон агар харидор бошед дигар маълумотша мегирен. хоҳиш кардан ки одамое ки намехаранд беҳуда занг назананд. шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшӣ мобардони азиз ваз 2114 маладиёжни бардорем ки хоҳиш карда буданд. соли бардошаш 2004 сӯзишвориш бензин газорат кор мекунад. объёматорош 1.6 литри простой коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникай. мошин 4 балои нав дорад. хадавой ҳастай. ҳуҷҷатош то 10 моҳи дигар кардагия бардорем. 10 моҳи дигар мондагия ҳуҷҷатош. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 13000 сомонияй бо савдо ҳам мешавад. савдо дар пеши капот. аку соҳиби маълумот додагия ки ба хотире ки зарур мондагӣ ба ҳам хотир арзонтар мефурӯшем. рақамошон дар рӯи экрани шумо бардорем азиз. кадомтон агар мошино хариданен занг мезанед дигар саволотона дар хатшон метиҳед ва маълумот бештарша мегиред. марҳамат. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз аст. Opel Zafira соли бардошаш 2000 сӯзишвориш бензин газорат кор мекунад. объём моторош 1.6 будай бардорем азиз. коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникай. мошин гази евро 4 дорад. яъне ки аккумулятори нав омзадагия 1 сола ҳуҷҷат кардагия. фақат яча мегум гуфтагия сиёбиш ки адата меличовка кор дора гуфтагия. меличовка кор ба ҳамин хотир ҳавояро бо арзонам мекунам ба хотире ки меличовка дора арзон мекунем гуфтагия. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 40000 сомония бо савдо ҳам мешавад дар пеши капот. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз. кадомтон агар Opel Zafira харидани бошед намира метавонед ки арзон карда харед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ мо бардорем азиз. Mercedes-Benz C-классаи сечка соли бардошаш 1994 сӯзишвориш бензин газорат кор мекунад. объём моторош 1.8 литри коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникай гуфтагия ҳисобиш. балонош 70% хадавой миёна. хай дигар маълумоти пураша мегирем бардор нашод ҳуҷҷат ёш ягончи гуфтагӣ нестай. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 37000 сомония бо савдо ҳам мешавад дар пеши капот. одамое ки намехаранд беҳуда занг назананд гуфтагия. кадомтон харидорем дӯстони азиз ё ки агар маълумотиш лозим бошад салоншам кожиняй ина рақамошон дар поини навора 37000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. марҳамат. дӯстон видеонавои моро агар имконият дошта бошад падилица кунед ва лайкото намонед. чӣ мошине ки дар комментария нависед бардорен азиз. мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагиатона обязательно пешкаши шумо мекунем. раҳмат барои дастгириётон. мегзарем бардорон ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшӣ мо дӯстони азиз Hyundai Starex мошини мусофиркаш дӯстони азиз. як-ду бародар дар комментария хоҳиш карда буд ки ҳамхи арзоноша ёфта монем. соли бардошаш 2000 сӯзишвориш дизеле. объёматорош 2 литри коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникай. мошин соза кор мекунад. фақат якта камбуд дора ки аккумулятор надорад дигар ҳамаҷо 100%. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 18000 сомония дӯстони азиз бо арзонам мекунем гуфтагия. хам я аккумулятора мегирем мечаспонем дигар ҳар кадам мегарде соҳибиш гуфтагия ки мо айпаи корбори худум мошин дар пишти хона мондагия кам ҳая мекунанд. рақамошон дар поини видео кадомтон агар харидор бошед нами маълумотша метавонед дар ҳамин рақамо занг зада пурсед. марҳамат. даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз Opel Astra F седанаи маладиёжни соли бардошаш 1996 сӯзишвориш бензин газорат кор мекунад. объём моторош 1.6 литри коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникай. сайсиянаш беҳтарин аст. задагии пӯшидагӣ надорад. мошин кароҷи кансане дора гуфтагия соҳибаш электропакета 6 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. танировкаш нав бучидагия хадавой дорад. балонош миёна дигар ҳамаҷо 100%. мошин дар пойтахт қарор дорад. нархаш 28000 сомония бо савдо ҳам мешавад. кадоми харидори конкрет нагуфтагия бинай пеш мошина бинем бо ягончи дигар арзон мекунем савдо мекунем гуфтагия дӯстони азиз. марҳамат. рақамошон дар поини видео кадомтон харидор метавонед дигар маълумотша гирен. агар шумо бардори мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона замин квартира ки ай ки ҷой набошад ай Россия ай Москва ай Тоҷикистон ай ки ҷои чизи фурӯшӣ дошта бошед дар номерои WhatsApp имо роҳӣ кунем ва дар видеои оянда рекламаш мекунем. мегзарем дӯстон ба 11-ум мошини фурӯшӣ. 11-ум мошини фурӯшӣ бардори азиз дӯстдорин BMW C Series соли бардошаш
2000 май судишуриш бензин газ дорад кор мекунад. Авио моторош 1.8 литраи коробкаш механикаи. мошин дар ҳолати хуби техникаи сайслаш беҳтарин. 4 та баллони миёна хаддавой дорад. ҳуҷҷатош буд шудаги кансани дорад кор мекунад. дигар маълумоти пурраша бардои назир хитон мегирем. мошин дар душанбе қарор дорад. нархаш 30,000 сомония бо савдо ҳам мешавад ва варианти алиши ҳам дорад. агар мошини алиши дошта бошен ҳамихе вариантҳо ҳам ҳастае ки алиш кунанд. ягон сечкаи опелае чи варианте ки дорем бардои назир метавонед. агар ҳамин мошин маъқул боша занг зада гӯед ки ҳамихе мошин дорем алиш мекунем намекунем гуфта ҳақиқаташ пурсен. дӯстони азиз бошад наворуна давом медиҳем. 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯшӣ бардони азиз Opel Astra F Caravan яъне ки свети савдош сайстани беҳтарин. соли бароиш 1996 судишвориш бензин газ дорад кор мекунад. авио моторош 1.6 литраи коробкаш механикаи. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. моторош нав зур кор мекунад. документош яксола кардагӣ сайстанаш беҳади бад зур афтагаи соҳибаш. дигар маълумотша роӣ кардагӣ нестанд. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе дар пойтахт. нархаш 29000 сомония бо савдо ҳам мешавад. фақат одамои харидор гуфтага беҳуда ғам натиҳанд. кадометон дӯстони азиз агар харидани бошен караван метавонед занг занед дигар маълумотша гирен ё ки мошина рафта ай пеш бинед. на рақамошон дар поини наворай бо ай 29000 сомон бо савдо ҳам мешуда. бардони азиз як бор дигар такрор омошава бардони азиз ҳамин видеои навори мо дар имотон падилиса кинен. силкаша ин инҷа гирифта ай ютуб дар имотон падилиса кинен. хела миннатдор мешудем. 13 мошини фурӯшӣ. 13 мошини фурӯшӣ мо бардони азиз ята дигар Mercedes Benz C-классаи сечкаи соли бароишаш 1995 судишвориш бензин газ дорад кор мекунад. авио моторош 1.8 литраи коробкаш механика. дӯстони азиз светаш мокри асфалт. мошин созаи хадавой дорад. хай баллоноша миёнае. бардони азиз маълумотша кам роӣ кардаган. мошин дар пойтахтае. нархаш 26500 сомония бо савдо ҳам мешавад. срочно фурӯхта мешавад. беҳуда занг назананд. афтагаи бисёри бад хоҳиш кардагай мошина сумда курафта ба ҳам хотир арзон кардиян. хай бо дигар маълумотча мегирен. кадом метавонем ки агар мошинхари аниқ бошем бардони азиз рақамошон дар поини навора метавонем дигар маълумотча гирен. ин буд 13 мошини фурӯшӣ мо бардони азиз. агар шумо мошини фурӯшӣ дошта бошед дар номерои имо ватсап роӣ кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. то видеои оянда бардони азиз худо нигаҳбони ҳамаи шумо.